Ассалому алейкум бародарон. Шумо дар канали дарси криптовалюта қарор доред бародарон. Ман намегум ки ба чанд сум дорам, чӣ хеле ман биржаҳоро ҳамаро ишон наметам, не ки ман шуморо фақат ишон метам ки ман ҳамин чизоро мехарам, ман ҳамин чизоро мефурӯшам, ман ҳамин чизода камтар саркор дорам. Бародарон, оз аяло ҳар биржаҳоро ишонтон метам, дар биржаҳо ман сум дорам, чӣ хел истифода мебарам. Баъд шумо мефаҳмонам ки оз дан момент где-то я 5% халқ криптовалюта қати саркор дора. Оянда ҳама чиз криптовалюта мешавад. Барои ҳамон шумо бояд бидонед, бифаҳмед чӣ хеле чия, чӣ хел истифода баред. Бародаро, криптовалюта и цифровая валюта ё ягон коғаз нестанд, ягон тилло нестанд, ягон чиз нестанд. Ягон кас агар бигӯянд о тилло и сувуса, бовар накунед, хеле чиз гуфтани фақат электрония, ин чизоро қабул намешавад, ин чизо фақат мебинӣ, ин чизо ҳар хел электронии защита мебарад. Бародарон, моз аяла када шуморо мефаҳмонам, ишон метам, агар ба шарте ки ягон савол дошта бошед, дар комментария савол битен. Бародаро, агар ба шарте ки ягон чизо нафаҳмед, нахарен ягон чизои хеле криптовалютаро, барои ҳамон аввал пеши аз чиза харидан хушрӯ бародаро фикр кунед, бифаҳмед ки чӣ мехарен, чӣ кор мекунед. Баъд агар ба шарте ки бихарен бародаро, сумида бихарен ки агар ба шарте ки гум шид ҳамун сум скам мегӯянд ира. Мисол убитка вазми набинен ки мақсад хонаот набифурӯшен, хеле чизоро бихарен, ё ҳама не стоит бародаро. Барои ҳамон ман шуморо фақат як чиз мефаҳмонам ки сумида бихарен ки жалко набошад. Шумо тайёр бошед ки рисковать кунед. Не ки ама як советае ки нахарен. Барои чӣ? Барои ки ира бародаро ранги ҳами ставкаи ломка дорад. Барои ҳамон бародаро, ман шуморо ҳам фақат як совет метам ки тамошо кунед, барои фаҳмиши худтон ёд бигирен, анализировать кунед. Чӣ хеле ки мебинед, инами биржаи май ҳастаи минус, ҳастаи плюс, ягон хел фаҳмида намешавад. Барои ҳамон бародар, ягон одам агар ба шарти шуморо бигӯяд ки оҳ анамира бихар, ҳамин чиз як ҳафта пас мехезад, ту бой мешавад, ягон каса бовар накунед, барое ки ягон кас шуморо бой намекунад. Одаме ки бой мекардагӣ бошад, одам бародар худаш мегира, ҳамн криптовалютаро мехара, шуморо намегӯяд бихар. Мехара, баланд мешавад, мегӯяд бихарен ки мо аз шумо фоида бинем. Барои ҳамон бародаро, сефпалҳои нашид идани сум дорум бародаро, дар ҳамаи биржаҳо ҳамин $3-4,000 примерно $2,000 сар мешавад. Барои ҳамон бародаро, барои чӣ хеле биржа бисёрем, барое ки ман ҳар биржаро истифода мебарам. Ози гражданин Россияям, вақте ки биржаҳои дигарро ман бародаро истифода мебарам, яхе биржаҳо ограничение доранд. Ограничение Binance то $10,000 мумкин мисол истифода барӣ. Вале бо ҳастаи биржаҳое ки вообще мумкин нест гражданин Россия да ман иҷа кошелёкое кардем, кошелёкда ҳар ҳафта $100 мепардом. Ана оянда мебинем ки ман чанд сум ҷамъ мекунам даами, баъд беғазаим чанд сум фоида мебинем, чанд сум битка мебинем. Моз дар момент ман 0.8 цент фоида дидагиам. Яке просто барои чӣ? Барои ки одамое ки намефаҳманд чӣ хел бигиранд, чӣ хеле бихаранд. Просто бинед, ягон шумо намегӯям бихарен шумо. Ман лично худам мехарам, аз сумои худам мехарам, лично худам мебинам. Бародаро, ина ман ишон метам ки ман ҳама чиза подряд намехарам. Ман ина мехарам, бо ин ки Tether $10, USDC $10. Ман иёро мемонам барои случаи чӣ, агар ягон мисол ягон чӣ мағалтид арзон кишид, ман мехарам. Барои ҳамон барои скам проектора мемонӣ ки мисол агар ягон чи агар арзон кишид, мехарӣ, чӣ мекунӣ, усредняться мекунӣ. Бародаро, ини канали ман подписаться кунед, лайка биҷиқин. Иншоалло ҳар рӯз яктаи видео худам чиста
ҳар як чиза анализировать мекунам. Оянда чӣ чизоро мехарам, ҳамаро мепартомтон бинен, ёд бигирен, и чия, чира мехарам, чӣ хеле мехарам. Ман дар ин момент моҳошида $200-300 фақат расход мекунам барои дарсҳои худам. Ман одамои русое ки мисол и чизоро мефаҳманд, хеле чизо хати сару кор доранд, ҳар рӯз аз ёд мекунанд, чӣ мекунанд, маро мегӯянд чира бихар, чира бифурӯш. Ман сум метам барои ҳамин чизо, бародаро. Не ки ман як фикр кардам, гуфтам бо ҳамин халқи тоҷикани мо мисол ай хеле чизо дуре. Ман дидам як бачак дар инҷа видеои зур мекунад, одаморо ишон метавад ки мисол ҳамин чӣ хеле фан мекунанд, чӣ кор мекунанд, бародаро. Ман фақат як чиза мехоҳам ки мардуми тоҷик ба пеш барава. Мисол цивилизатсияда мақсад шумо ҳамин чизоро бифаҳмед, бидонед чӣ. Ман боша бародаро, ман метавонам хеле бихарам. Ман як сол подряд ҳама ин чиза харидаги, не ки ман ҳозир фикр кардам ки биё ҳамин як группаҳои мекунем, ҳам ман кор мекунам, ҳам мардуми тоҷик ягон суфоида бинед. Агар ба шарте ки шумо ин чизоро надонед, нафаҳмед, чӣ, ман оянда як закритый группаҳое мекунем ки хам пулаки ёд метавонам ҳамин одаморо ки чизе ки намефаҳманд, намедонанд чӣ мегӯянд. Барои ҳам бародаро, ози лайка бимонед, подписатсия кунед. Агар ба шарте ки ягон савол дошта бошед, комментариҳода обязательно бинависед. Бародаро, ҳар рӯз яктаи видео дар бораи ягон чӣ менависам. Метавонед дар комментария, мисоле ки дар телеграм группа подписатсия кунед. Ман шуморо мегӯям ки чӣ хеле кунем, анализировать мекунем. Ман як худам не қати шумо ҳама каса фикр мекунем чӣ аст, чӣ нест. Кадоме ки намедонад, бидонед, ёд бигиред. Фаромӯш накунед як чизе ки ягон одама гапша гӯш надиҳед. Кадоме ки шуморо мегӯяд наира бихар, уро бихар. Ягон кас шуморо мегӯяд ки матра мегӯяд 10% метам, мегӯяд як мода. Ягон каса сум натен, ягон каса сумша нагирем, бародаро. И криптовалюта иҷода фақат, бародаро, як чирафтагие ки худо медонад, и синни боло мера, синни поин мера. Ҳаста одамое ки миллионро гум кардагиянд. Ровна 5 моҳ 6 моҳ пеш биткоини худаш $50,000 буд. ҳозир дар ҳамин $20,000 шуда. Чӣ хеле ки дигар чизо ҳаст, ҳама чиз арзон мешавад, бародаро. як кризис мешавад, чӣ мешавад, поли сумота месӯзад. Барои ҳам агар ба шарте ки бихаред, сумида бихаред ки гум кен жалко набошад. ҳамаи сумотанда соф нахаред. $10,000 дорӣ, $100 да бихар, як моҳ ждат ки пас $100 дига да бихар, $200 дига да бихар. Фақат ҳама вақт бимонд ки сум дошта бошӣ ки мисол агар биткоин 50,000 боша, 30,000 шид, бо бихаред 30,000 да бихаред, 50,000 30,000 да харидӣ, мешавад обши 40,000. Зато ту средний да меғалтӣ. Ту 20,000 битка намебинӣ, ту битка мебинӣ 30,000. Не ки агар ба шарте ки ҳамун 40,000 ки биравад, 10,000 битка намебинӣ, ту уже 0 мешавӣ. Барои ҳам бародаро, подписатсия кунед, класса биҷиқена, бо во мехӯрем, бародаро. Ҳар рӯз худо хоҳад яктаи видео мепардом.